вокзали Душанбе парвоз мекунанд, дар нуқтаҳои 2, 3, 4 номнависӣ идома дорад. Разрешите? Мехостем, ки ҳамин мерафтаги одамо камакак сабуктар бошад. Аэропорт бами, дигар ҷо бами виза мондатиам, хай чанд рӯз ба бошадам, аз ҳамон вобаста. Умуман динан аз байн. Умуман ҷудоям хурсанд ҳама, ваюям биёянд, моям равем, ҳамсоягарӣ ҳамихи буд. Духтарамо шавҳар додам, ба бевиза бурдагӣ будем, так что ин тарафашам агар ҳамихи шуда монад. Аввало ҳамин аст, вай буд, ки сарафиё кати мерафтем, мошино кати як зарурат буда, чиба 10 соат бем расида намерафтем. Ҳозир мана самолёт як соат ба дар Тошканд шудан, ҷудоям чизи. Ну, я вообще часто приезжаю родственникам. Вот, благодаря нашему и вашему руководству я очень благодарен, что такую возможность так за один час можно доехать до места назначения. А так я каждый раз приезжал, целые 10 часов на дороге был. Поэтому я очень рад и благодарен всем руководству. Назарова Ҷамила, 24 сол шуд. Тошкент нарафтам, ватани худа хабаргирӣ мерам. Ана ҳазор раҳмат, ки ҳами самолёто ҳуй када, бемалол мерем, меоем, ака. Не, бачам чиз кард, Россия омад, мана рӯй када иста, модар, бира хешторора хабар гир биё гуфта. Худо умрша дуруст кина, ҳами хабар гирта мерам, меоям, ака. Мана самолёт қати бемалол мерам, меоем. Thank you.